Бинандагони гиромӣ, нишасти матбуотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар асоси амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 марти соли 2025 таҳти рақами 1677 ва дастури роҳбари дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 декабри соли 2025 дар бораи ташкил ва баргузор намудани нишастҳои матбуотӣ дар вазорати иттилоот, корхонаҳо, ташкилоту муассисаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо оид ба ҷамъбасти соли 2025, инчунин ҷадвали таъсиркунандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Никоҳ аст, яъне ки дар соли 2025 никоҳ, никоҳи давлатӣ дар зиндонҳои, маҳбасҳо ва шаҳрвандони хориҷӣ ба қайд гирифта шуд ё не? Вобаста ба никоҳ, рости, саволи сеюм ҳастанд. Марьям Маҳаммад. Мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, тавре ки ҳамагон медонанд, ҳафт намуди асноди ҳолати шаҳрвандиро ба қайд мегирад, ки яке аз инҳо никоҳ мебошад ва дар соли 2025 1247 никоҳ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин 15 бо шаҳрвандони хориҷӣ мебошад, 13 кам кардани синни никоҳӣ бо қарори судҳои шаҳру ноҳияҳо ва 87 никоҳе, ки дар маҳбасҳо бо мактубҳои ҳамон кормандони ислоҳотӣ ба сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ фиристода мешавад, гузаронида шудааст. Аз ин ҳафт намуд сабте, ки дар мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаронида мешавад, ба буҷаи ноҳия 1 240 650 сомон ворид гардидааст, ки 34 650 нисбати соли гузашта зиёд мебошад. Тиши шунавандаҳои Радиои Садои Душанбе аст. Як гурӯҳ аз шунавандагон аз маҳаллаҳои Сино 130, 132, 136 дар мавриди он мепурсанд, ки оё ин овозаҳо дуруст аст, ки ба ҳамин сол, яъне биноҳои онҳо тибқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе, ки дар хонаҳои панҷошёна менишинанд, хезонда мешаванд, ва агар чунин бошад, онҳо мепурсанд, ки оё хароҷоте, ки мо ҳангоми таъмири хонаҳоямон кардаем, пардохт карда мешавад, мақомот назорат мекунанд соҳибкоронро, чӣ гуна аст? Баромадаги қарори дастгоҳ, қарори лоиҳачане, ки қарор мешуд, вобаста ба сохтмони бинои баландошёна, ҳамин мавзее, ки шумо имрӯз қайд кардед, баромадаги аст. Сокинора рӯзи якшанбе ман ҳамҷо ҳозир ки рафта иштирок буд, соҳибкор ҳамин сокинора сокино суҳбат карданд, рафта иштирок шуданд, сокинора бигӯ, ки чӣ мегӯянд, чӣ намегӯянд, ягон проблемаи ҷиддӣ нашуд. Ҳаст баъзе соҳибкоро, ки ба инобат намегӯянд, аз соҳибкоро, ки камера ба инобат мегӯяд. То имрӯза то он ҳолате, ки мисол бигирем, мо ҳисобот надарастон рӯзи душанбе, ки мо рафтем душанбе, рафтем, сокинора як даъват кардам, суҳбат кардам, қарорро муаррифӣ кардам, тартибшона вобаста ба мувофиқро муаррифӣ кардам, бо иловагӣ ва бо қисман соҳибкор намудам, бо иловагӣ инҷо тартиби тасдиқнашавӣ ё шаҳршавӣ ва қарори дастгоҳи шаҳрдорӣ бояд бинои баландошёна. Хоб, вобаста Хуб, медонед, дар ноҳия кабудзоркунӣ дар кадом самт қарор дорад? Чун таваҷҷӯҳи сарони давлат бевосита ба ин соҳа дучор аст. Саволи дигар: ҳафтаи пеш вазири маориф дар нишасти хабарӣ иттилоъ доданд, ки дар муассисаҳои мактабӣ мактаб дар як синфхона на кам аз 40 хонанда ҷамъ карда шуданд. Хуб, баъди ин нишасти матбуотӣ оё аз ҷониби бахши ноҳияи вай ягон корҳо фаҳмонида шудааст ё не, ки ягон муассиса ошкор шуд, ки на кам аз 40 хонанда дар як синфхона ҷамъ шудаанд? Вобаста ба саволи аввали шумо, устод Зотӣ, дар соли 2025 маълумотҳо дар дастман вуҷуд дорад. Мо дар маҷмӯъ мегӯем, ба миқдори 175 000 метр мураббаъ гузошта шудааст, зиёда аз 175 000 дар шаҳр, зиёда аз 500 000 ба гирифта шуда буд ва 100 рӯз, зиёда аз 100 рӯз иҷро шуд. Аз ҳамин 101 вилоят омадан аст, нақшаи зиёдтар дар мо лозим. зиёда аз 175 ҳазор дарахт бош монда, ки имсол ороиши 101% нақшаро ташкил медиҳад. Вобаста ба чизе ки шумо қайд кардед, мо дар соли гузашта дар чорабинии муҳими сатҳи ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ доштем, саммити шаш президенти давлатҳои Шӯравӣ мо ҳузур доштанд. Дар он шумо қадар ботар зиндагӣ кунем, ва назди чӣ гӯшикон шаҳри аз ҷумла ноҳия дар маҷмӯъ 2 626 000 дона гулҳои гуногун, гули мавсимӣ, гули лола, гули садбарг, дар маҷмӯъ зиёда аз 2,6 миллион дона боздошт шуда. Ҳамзамон, тибқи нақшаву дастурот, ҳозир зиёда аз 80 000 дона ин аллакай соли дорӣ дар баъдан як моҳ, ин 2 моҳ, декабр, январ ҳисоб кунем, тирамоҳ, зимистони қисмати шаш ҳисоб кунем, дар байн зиёда аз 80 000 бех ниҳол шуда дарахт ва қариб ки 600, фақат гули лола 600 000 шуда. Ҳозир гули лола моҳи охири моҳи март, моҳи Наврӯз мешуд, яъне ки зиёда аз 1 миллион аллакай гулҳои мавсимии гуногун, аз ҷумла гули лола шуда. Санаи вобаста ба суҳбати маориф, ман дар ин ҳолат қариб як сол надидем, фақат дар аввал сол ҳолати ман ҳаст, дар баъзе минтақаҳо худ ин масъала моҳи феврали март соли 2025 дар ҷониби шӯъбаи маориф бартараф дар як моҳи феврал як сол шуд. Дигар дар ин ҳолатҳо худам низ ҳаст баъзе проблемҳое, ки муассисоте ки аз минтақаи рӯдакиро гузаштагиам озон додани проблема буд. Ино кардан дар кор нест, ҳамин тасаввур насохтан, на чор 5 сол шуд, ки дар баъзе дар муассисаҳои таълимӣ, ки аз минтақаи рӯдакӣ гузаштагиам, шумораи хонандагон зиёд ҳастанд. Ба маншаи гирифташуда сохтмони муассисаҳои таълимӣ на, аз ҷумла якташ аз суди лоиҳаи сармоягузорӣ, як дигараш аз ҳисоби соҳибкор, зиёда аз 4800 нафар дар ду бас бино мактаби қариб 5000 ин мактаб 5000 сохтмон шумо дорад. Инам ҳамон муассисаҳое ки ҳам аз маҳаллаҳое ки аз минтақаи рӯдакӣ гузаштаанд, чанд муассисаи мо сабук мекунад ва як қадр аз ҳисоби буҷети ҳукумати шаҳри Душанбе, пешниҳоди муҳтарам раиси шаҳр, ҷошу президент замин, як замин кишоварзӣ. Дар соли 2025 чанд нафар сокинони ҳамин ноҳия ҳаҷ нарафтанду маблағи роҳкирояро, ҳаҷ, хароҷоти ҳаҷро дар корҳои ободонӣ созандагии ноҳия сарф карданд ва кадом намуди корҳоро сарф карданд? Хоб, савол. Шароиташ бачааш зистини бачаи фалон ҳамаша таҳлил мекунад. Баъд ман соли ҳеч пешниҳод намекунам. Ман мегӯям, куҷош асфалт кард, пишти кунад, асфалт кунад, балки фарзӣ муриш кард, муриш кунад, намедонам ба ҷое мебарад. Квотаи 100 нафар мисол мегирем, мо ҳамон имкониятҳошон ҳамин имкониятҳои молиявишон ҳамин коршон мекунем, ба тариқи маҷбурӣ, хайри маҷбурӣ мекунем. Ин нақшаша ҳаст. Ҳолате ки пишти хона ҳамон кӯчаро бо тамом ранг кор кардагия аст, ҳаст, ки асфалт карда, чаро худо човардаги асфалт надорам, а як кӯча ду оилаи шароитдор чиз кардам, ҳаҷ рафтаст, маҷбур шудам, ки асфалт кардам. Қисман ҷое ки мисол бигирем, кӯчаҳое ки обод буданд, мо чикор кунем, гуфтам, як шароите дорам, кор кардам дар куҷо маҳал сараш мекунем. Мо аз ҳисоби шумо 100 та канализатсия обод хӯрда мекунем, рӯйхат иҷро мекунем, пулша ҷудо мекунем. Ин ҳолаташ ҳамзамон имсол ба нақша гирифтагӣ, гуфтаистам, ҳам таъмири кӯчаи, ҳам кӯча шуд, таъмири роҳ шуд, ҳам таъмири хонаҳои истиқоматӣ шуд. Қаблан барои ҳамкориҳои Таъсиси нашрияи Навиди Сино бо иқдоми бевоситаи шумоаст, ки ман изҳори ташаккур аз номи ҷомеаи журналистӣ ба шумо мерасонам. Зинан як суол дорам. Дар ин ҷо вобаста ба қонуншиканӣ дар самти танзим иҷора шудааст. Лутфан, агар намояндаи танзим бошанд, мегуфтанд, ки аз 34 ҳолати қонуншикание, ки дар соли 2025 ба қайд гирифта шудааст, ин асосан кадом банди муқаррароти қонунро фаро мегирад, яъне кадом намуди қонуншиканиҳо ҳастанд бештар? Аммо мақомоти ҳамроз беш Дар соли 2025 34 ҳолати қонуншиканӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин 14 ҳолат барои вайрон намудани тартиби гузарондани тӯй домод давлатӣ, яъне ки риоя накардани вақти баргузории маърака, теъдоди даъватшавандагон, ду ҳолат бо гузарондани ҷашни зодрӯз, се ҳолат бо гузарондани маъракаи тоҷисиёра, ду ҳолат бо, дар маҷмӯъ 10 ҳолат бо вайрон намудани тартиби гузарондани маросимҳои азодорӣ, яъне ки се, чил ва сол, ду ҳолат бо гузарондани маъракаи гаҳвораҳо ва дар маҷмӯъ 34. Ташаккури зиёд, муҳтарам мақомдорон. Ман хеле хурсанд ҳастам аз ташрифи шумо ба мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи шаҳри Душанбе. Боре дигар ташрифи шуморо миннатдории хешро баён мекунам, чунки баъзе проблемҳое, ки раиси ноҳия намедонист, имрӯз фаҳмид. Ҳарчанд мо корҳое мекунем, корҳое ки